افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. Ча-ча. Буданд набуданд, пиру кампире буданд. Пир рӯзи аз кампир хост ки барояш кулча пазад. Орд нест, бо чӣ кулча пазам? Кампир, амбору рӯб, халтаҳоро чаппа кун, мебинӣ ки орд ҷамъ шудааст. Кампир ҳамин корро кард ва барои як зувола орд ёфт. онро бо қаймоқ хамир кард, зуволаашро кулчача кард, дар равған пухт ва сипас дар тоқча гузошт то хунук шавад. дар тоқча нишастан ба дили кулчача зад ва ӯ ғелиду ба замин фуромад. аз пайраҳа ба алафзор, аз алафзор ба роҳи калон баромаду ғелон шуд. ногоҳ аз пешаш харгӯш баромад. оҳ, бомаза! кулчача, ҳо кулчача, ман туро мехӯрам. гӯш дароз, маро нахӯр, беҳтараш гӯш кун, ман ба ту суруде мехонам. ман кулчаям, ман кулча, баромадам ба кӯча, ордро аз амбор рӯфтанд, аз элак гузаронданд, қаймоқ заданд ба рӯяш, пазонданаш дар оташ, гузоштанд рӯи тоқча. ман гурехтам, ман кулча, ман аз бобо гурехтам, аз бибӣ ҳам гурехтам. гурехтан мушкил, аммо аз харгӯшаки доно. харгӯш гӯшҳояшро боло карда гӯш мекард ки кулчача ғелиду аз ӯ гурехт. рафту рафт, аз пешаш кӣ баромад, азизҷон? гург. дуруст, аз пешаш гург баромад. кулча, ҳо кулча, ман туро мехӯрам. ман гуруснаям. гурги бир, маро нахӯр, беҳтараш гӯш кун, ман ба ту суруд мехонам. ман кулчаям, кулчача, баромадам ба кӯча, одро аз амбор рӯфтанд, аз элак гузарониданд. ман аз бобо гурехтам, аз бибӣ ҳам гурехтам. гурехтан мушкил, аммо аз ин гургаки доно. гург чашмҳояшро нимпӯш карда гӯш мекард ки кулчача ғелиду аз ӯ ҳам гурехт. рафту рафт, то аз пешаш хирс баромад. кулчача, аз ту бӯи бомаза меояд. ҳо кулча, ман туро мехӯрам. качпо, маро нахӯр, беҳтараш гӯш кун, ман ба ту суруд мехонам. ман кулчаям, кулчача, баромадам ба кӯча, одро аз амбор рӯфтанд, аз элак гузарониданд. ман аз бобо гурехтам, аз бибӣ ҳам гурехтам. гурехтан мушкил, аммо аз ин хирсаки доно. хирс даст дар миён гӯш мекард ки кулчача ғелиду аз ӯ ҳам гурехт. рафту рафт, ғелиду ғелид, то аз пешаш
рӯбоҳ баромад. хобат омад азизҷон. ҳозир афсонаро то охира гӯш мекунем, баъд рафта якҷоя мехобем. майлаш? инак давомашро гӯш кун. кулчача, ҳо кулчача, чӣ қадар ту зебову дилкаш. кулчача аз таъриф болида шуду сурудашро хонд. ман аз бобо гурехтам, аз бибӣ ҳам гурехтам. гурехтан мушкил, аммо аз рӯбоҳаки доно. рӯбоҳ сарашро наздиктар оварду гуфт: оҳ, суруди хуб. бадбахтона ман пир шудааму хуб намешунавам. ба фукам шину як бори дигар хон, то аз наздик шунавам. кулчача хурсанд шуду ба болои фуки рӯбоҳ нишаст ва шурӯъ ба хондан кард: ман кулчаям, ман кул. инро ҳанӯз ба охир нарасонида буд ки рӯбоҳ ӯро фурӯ бурд. дар ҳамин ҷо қиссаи кулчача ба поён мерасад. қиссаи бомазза буд. бале бибиҷон, қиссаи хеле зибо. акнун рафта якҷоя хоб меравем. шумо ҳам бачаҳои азиз рафта хоб кунед. хоби хуш ба шумо. хоби хушро ба шумо таманно дорем. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. شیرین برم